И ҳамун муаллимаи хубак. И ҳамун муаллими серьёзный. Узбек гумшен, э петух узбек. Вақте ай донишгоҳ практика роид мекунанд, савод надорӣ. Салом. Файну, файну, хайф кунед, дальше нака. Кирмат задай. Ку зинак тона бигирен, май чоқлагӯш, биги тез доскара тоза ка. Агар сағиро қарор нашидан, ку ҳамата д мемонам, фаҳмидед? Ман муаллими навом, муаллими зурум. Коме агар ҳамҷа лишний движение мекунад, капаш сӯхтагиа, фаҳмидед? Э ҳандала, карӣ? Ку дафтарта тез пет хер. Э гумеска кам бихӯр, ранги пуфак шидай. И чия, чӣ нависа, хуёзо. Нашидӣ. Короче, ҳамат гӯш кунед. Ай сипас ҳамат ая бораи кино менависед. Бораи кинои индийский нанависед. Кинои туркӣ чӣ? Не, туркӣ намеша. Ӯ йигит ними аҳолии Туркияра куштай. Ягон тоҷики деҳқонеш бигиред. Дар бораи арӯси замонавӣ ё ки дар бораи гиргалӣ бинависед.